дигар маҳлуле ки дар ҳамин шабонарӯз ба кишоварзон тавсия карда мешавад, ин истифодабарии купроси мис ва карбамиди 46%. меъёри истифодабарӣ ин чунин аст: ба 10 литри об 300 грамм мо метавонем купроси мисро истифода барем ва 500 то 700 грамм карбамидро истифода бурдан даркор аст. ин ҳам бошад ба монанди ҳамин тайёр кардани моеъи бордостӣ бо оби гарм. агар мо оби гармро истифода барем, тезтар ҳамин маҳлули тайёр мекардагии мо тайёр мешаваду хубтар мешавад. хоб инам баъде ки мо ҳамин ҳарду маҳлулро тайёр кардем, инам мо ҳарду якҷоя карда яъне истифода бурдан мумкин аст. дар ин ҷо мо 10 литр гирифтем, агар дар 100 литр об дагирем 3 кило купроси мис мегирем, 5 то 7 килограмм карбамид мегирем. агар дар 1 гектар мо истифода бурданӣ шавем, ин дар 1 гектар мо ҳисоби 600 ё 800 литр об истифода мебарем. чунки вобаста ба ҳамон шумораи дарахтҳо, вобаста ба андозаву синну соли дарахтон, мо метавонем ки дар 1 гектар аз 600 то 800 литр умуман маҳлули тайёрро истифода барем. барои ҳамин мо метавонем дар 1 гектар кор карданӣ бошем, 18 килограмм купроси мис мегирем. хоб 30 килограмм карбамидро якҷоя карда истифода бурдан мумкин аст.